аз инҷа пас ЗАГС мекунад, яъне акти никоҳ мекунад. Шумо бояд вақте ки патент мегирен трудовой договорам карда бошед. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Як информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Бо диққат тамошо кунед. Агар нафарҳое ки мехоҳен авиакассаи арзон истифода бубарен, тамоми самтҳо бо нархи арзон астай. Рақамошон рӯи экран меброяд. Танҳо WhatsApp да бинависен, сахранид кунед номера, дар ҳама ҳолат барои шумо дар кор мешавад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи фиктивни брак дар Федератсияи Русия. Дар Русия 4000 никоҳи қалбакии муҳоҷирон фош карда шуд. Кормандони мақомоти прокуратура дар Федератсияи Русия соли равон зиёда аз 300 парвандаю бо далели бастани акти никоҳи қалбакӣ бо занҳои рус аз ҷониби шаҳрвандони хориҷӣ тафтиш намуда барои муҳоятан баррасӣ кардан ба суд ирсол намуданд. гуфта мешавад, аксари шахсоне ки никоҳи қалбакӣ доранд на бо мақсади бунёди оила, балки ба хотири қонунӣ гардонидани будубоши худ дар қаламрави Русия бо сокинони маҳаллӣ акти никоҳ бастанд. дар ин бора вазорати умурии дохилии Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки айни ҳол тафтиш ва рейдҳо ташкил шудагӣ астай дар бораи нафарҳое ки фиктивни брак доранд. ҳар нафаре ки барои ба оила таъмин намудан, барои дар як ҷо зиндагӣ кардан аз инҷа пас ЗАГС мекунад, яъне акти никоҳ мекунад, барои кори худшона осон кардан, барои паспорти Россияро гирифтан аз инҷа пас дар қабл ки меғалтанд, мисол дар рейдҳо ҳуҷҷатҳошон аввалан аннулироват карда мешавад ва баъдан нисбатшон ҷарима таъин мекунанд, ба суд равона мекунанд. дар асл бигирем ин чиз мумкин нест. дар чорчӯбаи қонун ба хотири кора осон кардан никоҳи қалбакӣ бастан аллакай ҷавобгарӣ дорад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, комментарияҳоро мехонем, бо диққат тамошо кунед. агар граница рафтан бихоҳед ягон нафари шумо, рақамошон рӯи экран меброяд бо нархи арзон ва дастрас барои шумо. ҳуҷҷатотона нав мекунед, миенбу. як нафар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳозирам патент уведомлид шавад бояд ё ин ки не? бале, нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен, аввалан ин ки шумо бояд вақте ки патент мегирен трудовой договорам карда бошед ва ҳар даша уведомление мекунед. дар ҳолати накардан аннулироват карда мешавад. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. даъваткунӣ ба хизмат сар шид ё ин ки не? дар ин мавзӯъ худо хоста бошад дар канали юристиҷе, дар канали главни видео мекунем, мефаҳмонем, бигем ки кай кадом солҳо ба хизмат даъват карда мешаванд. аллакай 2-3 рӯзи дигар мондагиай. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. мегуфтем ба праваи тоҷикӣ дар Россия кор кардан мешавад ё ин ки не? права гирифтара чӣ хел кардан дар корай? як вақт гуфтем праваҳои тоҷикиро урусӣ мекунанд. праваҳои тоҷикиро российскӣ кардан дар ҳолате мекунанд ки шумо двойное гражданство дошта бошед. бе ягон имтиҳон супоридан метавонед ки рафта муроҷиат кунед ва праватона российскӣ бикунед. дар ҳолате ки мисол шумо ба праваи тоҷикӣ мегӯед дар Россия гашту гузор кунед, бале иҷозат ҳастай, лекин барои кору фаъолият кардан иҷозат нестай чиз. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. яка писар ба хизмат меравад ё ин ки не? нафарҳое ки як фарзанд мебошед аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастед. субҳон нависонда: салом акаи Сорбон. хизмати алтернативӣ аз байн рафтае мегӯям. ростая мегӯям. хизмати алтернативӣ аз байн рафтагӣ нестай. чӣ хеле ки пеш буд, ҳамун хел ҳозир бо пардохт кардани 54 000 сомон дар суратҳисоби амонатбонк шумо метавонед ки дар як моҳ ваени билет бигиред. яъне шумо як моҳ аввал дарсҳои ҳарбӣ мехонед, баъд соҳиби ваени билет мешед. аз байн рафтагӣ нестай. тамошобинони азиз ва гироми қадр, саволотона дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.